ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш J. дӯстони азиз, боз дар имрӯза навор якчанд намуд мошинои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо ҳамчунин мошинаҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои эълон, реклама дошта бошед, барои сурат маълумот чад дар WhatsApp ё имо рӯ мо дар видеои оянда фурӯшта эълонда мегузорем. дар имрӯза навор ҳастад Daewoo Nexi ВАЗ 2106 бо нархҳои арзон, ВАЗ 2102 ва 02 ҳам ҳастад ва ҳастад Toyota Camry, Toyota Corolla ва Opel Vectra, Hyundai Starex ва мошиное ки бениҳоят арзон Toyota Fielder ҳам ҳастад. мошинои советскиам бисёр опшн, навори тоза, ҳамаш нави пачка. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментар нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар қисати дар видео оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. хоб курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 164 сомонӣ. навора сар мекунем, маромад рафтем. якум мошини фурӯшии имрӯза аст баъдрон ки Toyota Fielder аст ки дар кузофи караван универсални соли бароишаш 2008 соле ки сӯзишвориш бензини холия. объем мотор мегӯяд Presto Economy 1.5 литра, коробка автоматай, сайзтани мошин мегӯяд беҳтарин мошин мегӯяд бениҳоят экономни, сайзтаниш беҳтарин. Старт стоп, кондитсионер, электропакет, баллон, пачка, 1 сола тонировка, 1 сола ҳуҷҷат, хадавои кадагӣ, 4 диска, мошин бадро опшин фули ҳама чӣ дора ва ҳама чизаш кадагия, ягон расход намекунӣ, мошина мегирӣ фақат газ метиҳӣ. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддин Балхи Румӣ ва фурӯхта мешавад бо нархи 80 000 сомонӣ ки боз арзонтара мешавад. нархша 80 мега кадоме ки мегирад арзон ва муомилаи хубам дорад. якум рақамошон аст Мегафон Тоҷикистон, номерои дастишон позитсияни кор мекунад ва дуюм рақамошон номерои имо ва WhatsApp. мумкин номерои расмияшон кор накунад ки имо WhatsApp пайваст дорад, метавонед ки дар WhatsAppаш занг занед ки нависед ва рақамҳои Тоҷикистоншо кор мекунад. дӯстони азиз, мошинча 100% гарантияшка Toyota Fielder. хоб кадоме ки мегирам мега бо ал-80 муомила ва савдо мекунем, маромад дига маълумотҳои пурра ва аниқша гирем. хоҳиш ки лайкора гузорем ва навод дар WhatsApp имо ҳадисаш кунем. мегзарем ба дим мошини фурӯшӣ. дим мошини фурӯшӣ навбатӣ аст баъдрон Daewoo Nexi аст ки светои сафед, сайзтаниҳои хуб, соли пароишаш 1996 аст ки бензин газ ҳарташ кор мекунад. мотор экономни Presto 1.6 литра, коробка механика, сайзтани мошин мега беҳтарин. мошин 4 дискаи Presto, 4 баллонаи 70%, салон тоза, электропакет, мошин бадор нахадвай, хелаки дасти одамда гаштесай. ҳуҷҷатошоне ки бучидага мега соҳибу чихоламаш нав, мошинча фақат мегири газ мети, ягон камбудӣ надорад. хоб айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбаи пойтахт ва фурӯхта мешавад бо нархи 13 000 сомонӣ. боз муомила ва савдо дар назди капоти мошин дорад. мошин мегӯяд мошини шаҳрия бадор, мошинча 100% нахада, просто мегӯяд Москва мерад, сум дар кошта мошина мефурӯшанд. хоб ин ҳамин рақамҳои мегафон шуда позитсияни кор мекунад ва дар ин рақамҳои мегафоншунам имо пайваст дорад, кадоме ки агар занг занатона метавонад ки дар имош нависа. мегӯяд дар кораи сум барои хотири мошина фурӯхтесай, камбудӣ надорад. муомила ва савдош дар назди капоти мошин, маромад Daewoo Nexi, сайзтаниҳои хуб, метавонед ки тамос гирем. дӯстони азиз, шумо дам агар ҳамин хел мошинои фурӯшӣ, хона, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан бошад, маромад метавонед ки сурат ва маълумот чорӣ кунед, мо фурӯшта мегузорем. хоҳиш ки лайкора фармӯш накунед ва силкаи навор дар WhatsApp мо падлисаш кунед. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. сеюм мошини фурӯшӣ аст баъдрон Toyota Camry D аст ки светои сафед, сайзтаниҳои нахаду, соли бароишаш 2008 соле ки сӯзишвориш бензини холия, объем мотор 2.4 литра, коробка автоматай, сайзтани мошин мегӯяд беҳтарин. мошинча мегӯяд кондитсионер, задни камера, монитор, хоб ҳуҷҷат, бучидага мегӯяд хадавои кадагия, салоншам тоза, 4 диска, 4 баллонаи 80% бадрон. мошин ҳам фурӯхта мешавад, ҳам алиша мешавад. агар вариантҳои хуби алишӣ бошад мегӯяд метавонем ки пешниҳод кунем. ва кадоме агар сумкати мегирам мега нархаш мега 88 бо арзонтара мешавад. мошин бадрон дар Душанбе Ленинский районда қарор дорад. мошинча 100% ягон камбуда, просто суратошда камтар хира омадаги аст, не ки мошинча мегӯяд ҳолаташ беҳтарин омада бинед. срочно мега сум дар кошта мега ки агар мошини боша, агар болоиш агар пулам тия мега ё ки
вариантҳои мошинтонро опшин алишида пешниҳод кунед. Якум рақамошон аст Мегафон Тоҷикистон кор мекунад ва дуюм рақамошон номери расмӣ аст ки нашдам имо ва WhatsApp пайваст доранд. Маромад сурази нархи Toyota Camry арзон аст, қимат нест, метавонед ки бо ҳамира рафта савдо кунед. Лайкора фаромӯш накунед ва навора подписааш кунед. Мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Opel Vectra A Cybertron соли бароишаш 1995 аст ки бензин газ ҳардуш кор мекунад. Моторша мега 1.8 литраи коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин 4 диска 4 балонаи 60%, салонша нормалия, хай яхе ҷош камтар сарапина дошта, люк ва мошинам хеле светои асфальтни свет. Нархи мошина мега 18000 сомонӣ гуфтесем, бо арзон ом мешавад ва мошин қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. Соҳиби мошин гуфтагааст, илтимос мега одамони харидор мега занг занад, одамоне ки ради интерес агар бисёр арзон кардани бошад занг назананд. Муомила мешавад хай дар назди капоти мошин. ин рақамош аст Мегафон кор мекунад, мошин дар шаҳри Ваҳдат 18000 сомонӣ. Маромад тамос гиред. Кадом намуд маркае ки мошине ки мехаред дӯстони азиз дар комментария нависед. Кадом марка, кадом сол, аз куҷо мо дар видеои оянда ёфтем, якум шуда пешкаш мекунем. Фақат шумо меҳнатҳои моро қадрдонӣ кунед, лайкора занед ва агар имкон бошад навора подписааш кунед. Лайк барои чӣ? Фақат барои видео панҷ дар мода ди ай лайк ягон чи фоида нест. Хоҳиш мекунем ки лайкора фаромӯш насозем. Панҷум мошини фурӯшии навбатӣ аст Cybertron, мошинаи мусофиркаш ҳастае ки Hyundai Starex светои сафед. соли бароишаш 2000 солае ки сӯзишфурӯш дизеле, объём мотораш 2 литраи коробка механикае, мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникае. Срочам мегӯяд Москва меравам, мегӯяд билет гирифта накунем, мошина ба ҳам хотир мефурӯшам. Яъне Москва меравам, мошина фурӯш намондиям. Мошинча мегӯяд нахадвае. Айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе ва фурӯхта мешавад бо нархи 27 мега бо ягон сум арзон мекунанд. Биё мегӯяд лобоихи правека ки устора биёр мегӯяд устои хта мошина мегӯяд ҳамаҷоша бина мега баъд ягон сум муомила мекунем. Тоқа суми холи бадрон ба алиш ёки ба телефон савдо намешавад. ай салон тоза электропакет диска 4 балонаи 70% доштае. ба кадоми шумо ки ҳамхали Hyundai Starex лозим астае, маромад занг занед, мо бошад навора давом медем. ва дар охирои навор вазн 2106 Toyota Camry вазн 2102 ҳамин хеле мошина астае. ба кадоме ки интернет тамошо кунам, мошинаи арзонам ҳастае. шашум мошини фурӯшии навбатӣ аст Cybertron, мошиное астае ки Toyota Corolla. соли бароишаш 2006 солае ки сӯзишфурӯш бензини холияе, мотор 1.6 литр, коробка автоматае, сайзтани мошин мега нахада мошин мега Toyota Corolla Европае. Сайзтани мошин мега беҳад зури бадай соҳибшон ҳамихел наистиям. Просто сум дар кор шуда мегад фурӯш намудем, не ки алиш умуман намешавад. мошин хай электропакет хансандаи 4 диска бало ҳолати кори ҳамаш 100%. мошинча мегад зури бадай ҳамихел наистиям дар маълумотош. дӯстони азиз, мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбе ва фурӯхта мешавад бо нархи 63000 сомонӣ ки бо кадоме ки мехаридай арзон ва муомилаи хубам доштае. илтимос гуфтаи соҳибаш ки беҳуда занг назанен, ба телефон савдо намекунем ва алишам намешавад. одамони харидори конкретна омада мега аз пеш бинан муомила мекунад. дӯстони азиз, соҳибшон чӣ маълумот ки навист барои пешкаши мода мо ба шумо пешкаш кардем. рақамошон Мегафон астае. маромад одамони харидор метавонед тамос гиред. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. мошинои советски аст Cybertron вазн 2102. чунки ки дар комментария бисёр хоҳиш кардем ки монем, ина баъри шумо мондем. соли бароишаш 2002 солае ки сӯзишфурӯш бензини холияе, мотор 1.6 литраи, коробка механикае, мошин мега нахадвае. документош мега то охири сола ҳастае. хай 4 балони средни 4 дискаош илам хай радной краска мошин бадром хай ҳолати миёнае гӯем мешавад, нахадвае мега соҳибош, камодиша нагуфтае. нархаш мега 8200 сомонӣ астае, бо арзон мешавад ва мошин қарор дорад дар шаҳри Ваҳдада. 8200 сомонӣ ки нархш бидон арзон, бо ҳамирам ягон сум муомила мекунам. ин рақамош аст Мегафон кор мекунам. ба кадоми шумо ки дар кор аст, маромад занг занед. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. ҳаштум мошини фурӯшӣ аст Cybertron, бояд тайга аст мошинои советски аста ки молодёжни вазн 2106.
дар комментира бисёр менависанд ки нархҳои арзон шумо ба мо пешниҳод чед. Нархи арзон агар ки ҷош махкул бошад рафта мегирем. Мошини баъдро нахадва ҳамин хел набинем. خب سالی برای 6 1989 هست که وزن 21 دلار ششه به سوی فرش بنزینی خالی بوده. موتورش میگه اکونومی 6 لیتر کارابکا مکانیکه. ماشین میگه در حالت خوبی تکنیکه. 4 تا بالون میگه 90% 100% کожний салон میگه یعنی چخولوش میگه نمیدونم کожний обшми 100% ماشین میگه خیلی کی دست یک دام ده گشتیسه. پول оборот заводит میشود. بالونش میگه سازه بالون علیش نمیکنه. ماشینچه نخد و اینم خیلی سایسته نه که سرعتش کمه. پروسه سرعت پیشرفت ماشینچه میگه نخد و اومده بینیم. نرخ ماشین میگه 6000 سومونی است. سروش میگه پول در کلش ده با هم میرم ارزان میکنیم. نخدو 6000 سومونی بعد ماشینچه نخدو و در شهر پنجاکینده قرار دارد. این رقمش نسا مگافون کول میکنه کدام میتونیم که میخریم مرامت زنگ زنیم. دوستان عزیز کدام نمودی ماشینی که با شما در کامنتر نویسین پیشکشتون میکنیم. اگر اگه ماشینی فروش داشته باشین مرامت صورت معلومات در واتساپ ایمیلی که در ویدیو آینده فروش میگذاریم. تا ویدیو آینده